ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, шаб ба хайр. беҳтарин неъмат ин фарзанди солим, яъне ки оилаи солим ҳаст. алҳамдулиллоҳ, худованд ҳама вақт солим бошен. агар ҳурмат иззат кинед дӯстони азиз, 1 минут вақти ҳамин шахсое ки граница пересекат менед дар мошин, дар самолёт ё ки ай ватан меоед, миграсионка тоза доред, намедунед киҷо барем гарантӣ. бародари мо эҳромдин ки тӯли 3 солши ман гоҳ-гоҳ рекламаш мекунам, общежитии калон доранд ё аҳсои хазаншоне. дар ҳамон общежит комнатату метия, яъне ки номерту метия, дар ҳамон номер шуморо регистратсия мекунад. 3 моҳ 6000 ё 7000 ё 8000 намедонам, ба воситаи WhatsApp бинависед. илтимос ки звонок бисёре дар WhatsApp бинависед. намедонисте киҷо баред, ки ба гарантӣ мекунад. аввалаш парвардигор, ина гарантӣ, ина бачаҳои хидмон, одамои хидмон. бибинед ки ман ҳар касе реклама намекунам. хуб, гоҳ-гоҳ шӯхӣ мекунам, гоҳ-гоҳ бозӣ мекунам. ҳаёт ҳамин аст. алҳамдулиллоҳ, дар дастам фарзандак ме амди шиштам як реклама кунам. илтимос ҳамин навора дар группҳо паҳн кунед. ман 929 915 81 60 хеле дар ҳамин номер ҷавоб метим ки ман ҳам дар инстаграм мемонам, ҳам дар ютуб. ман дар ҳамин рақам, дар ҳамин ютуб, инстаграм худам ҷавоб метем. дар ягон группа дига дидеш, бовар накунед, яъне дар дига каналҳо занг бизанед, паҳн кунед, шахсои берегистратсия соҳиби регистратсия шаванд. илтимос, хоҳиш, худат регистратсия дори, ғам я тоҷик я мусалмон табихо. навора лайк мун, паҳн кун, комментария хуб навис, то мардуми берегистратсия регистратсия кунанд, беҳуҷҷат ҳуҷҷат кунанд. ҳуҷҷат кунед, илтимос ҳуҷҷат кунед ки дига и муқим лақаму фанди фиреби аз байни рафтагиа. хуб, ҳамқа мардуми депортатсия дорем, 99% айсоби ҳуҷҷат ай. дар баъзи дани ҳамаша аввалш парвардигор мемонад. худо нигаҳдор.